майда майда пиёда омадам сӯи садома ки да болои мину сабт канам ҳама гапома камтарак сарм бите илтимос ишқи бераҳмам мехом имшабам аз шам дига дардотан нафаҳмам худое чӣ дарда шукрона мекун ба ҳамаш сабру тоқат мекунам намехом ки ӯ буфаҳмаш тарафаш ханда кардам дилма қапидам ба дастам ӯ гуфай ман хафаи гуфту мене чокади ҷон вай усуни телай намебинаш ки мара дуруғам мегу мушхай мехом буга бесонара охи дилчам дарманда чӣ хе бугум дейна чанда хушбахти шама мехом намехом шакунум ганда мара гуфт дӯстум дорӣ бояд мара сар битӣ суратое ки доштем муворати дар битӣ ман бошум ма сарсахтам қоил шидум ҳо бадбахтам бади гапои ӯ ман шоқ шидум поли карахтам дар ёдам монди танҳо ту дӯстат медорам фақат ман шабнобу дӯстат медорам ҳасти ту дилу ҷонам намехом танҳот бимонам мо азам ҷудо лекин бе ту наметонам намехом танҳот бимонам дӯстат медорам ҳасти ту дилу ҷонам намехом танҳот бимонам мо азам ҷудо лекин бе ту наметонам намехом танҳот бимонам бо ту қам мезана пулс мавити намешем дӯст фикри ты ҳар рӯза ёби ты боку фаромӯш намеши ёдам наметаду музика мезана ты дори рақс аҳмият наметим ё ки барқастай дагирдит пири одама машкентай мечаспан ты дама сар метим ченҷа ҳома ошиқим ты даст мешноай мегам безебай неки ранги моҳай намеша фреб када дила намонда дига бо сила худое чӣ дарда шукрона мекун ба ҳамаш сабру тоқат мекунам намехом ки ӯ буфаҳмаш тарафаш ханда кардам дилма қапидам ба дастам ӯ гуфай ман хафаи гуфту мене чокади ҷон дӯстат медорам ҳасти ту дилу ҷонам намехом танҳот бимонам мо азам ҷудо лекин бе ту наметонам намехом танҳот бимонам дӯстат медорам ҳасти ту дилу ҷонам намехом танҳот бимонам мо азам ҷудо лекин бе ту наметонам намехом танҳот бимонам беҳтарин рэпҳои ошиқӣ дар сомонаи ютуб аз канали Шаҳбоз диҷей. Дӯстон лайк ва обуна шуданро фаромӯш насозед.